Ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия. Хуш омадем ба канали мо. Имрӯз рӯзи панҷшанбе қарор дорем дар молбозори Калхозобод, ноҳияи Ҷалолиддин Балхӣ, панҷшанбебозори Узун. Навора аз Буқо сар кардем бародаро. Буқаи калон, неки харобтар барои бастан. Нархша 27000 мега муомила дора бародаро. 23000 харидор кардеста. ҳозирашда додагӣ нест. Килобаркаш боша соҳибаш 50 мега. Харидор 48 бар мега тарозу. Марҳамат. Оли савдо нашуда неки. Савдо шудеста онаи буқа. Буқаи средний 16000 сомон харидор кардеста. Хоб чо 17000 гуфтеста. Буқаи манаи бародаро. Ичсу савдо рафтеста. Хушрӯ бинем. Буқа дошта боша расчётотона бигирен. Килобаркаш не бе тарозу 16000 кардеста ами буқара. 1 минут вақтона мегирем подписчикои азиз. Драбилкои универсали мощни омадагиай аз бренди Алтимур. Маховикдор, молотокдор ва корчои сегменти. 24 корча дорад, 6 та молоток. Корчои дуқавата 4 сетка дар комплекташ. Ина маховикаша бинед чӣ ғафси хушрӯ. Оҳани гирдшам оҳани 0.8 мм. ғафси соза беҳад бақувват. Алафи тар, алафи қоқ. Донагӣ любой чира мезанад. Чӣ чизе ки ҳами мол мехӯра, ҳами чизҳоро майда карда метавад. Барои чорводоро беҳтарин чизай. Баъд дорем аз фирмаи Янчар драбилкои 3 киловатта ва драбилкои 6.5 киловатта обмоткои медиқатӣ. Иам универсал мешавад. Алафи тар, алафи қоқ, донагӣ зимистону тобистон истифода мебарен. Чизи бақувват мощниай. Генераторои Ариоли заводской, обмоткои заводской меди 6.5 киловатташ. Қати сертификатош истодагиай. Нархошон нархи Алтимур 4300 сомонӣ даставкаш қати. Нархи 6.5 киловатта 3900 сомонӣ даставкаш қатиай. Любой ҷои Тоҷикистон. Нархи 3 киловаттаи Янчар 3500 сомонӣ даставкаш қати ва тамоми ҷойҳои Тоҷикистон. Касе ки наздикии ноҳияи дӯстӣ бошад, метавонед ай пешам дида барен. Касе айхона бигира брава, нархи даставкаша бироварда нарша арзон карда метавонем. Касе айами ҷош бигира брава бародаро. Баъд дорем драбилкои дастӣ. Манаи хеле корчош, нержавека, ям чизи бақувват, долга истифода мебарен. Нархошон 950 сум ба тамоми ҷойҳои Тоҷикистон даставкаш қатиад бародаро. Касида дар кора муроҷиат кунед. Драбилкои рушноям дорем. Савдо шид 14000 сомонӣ. ҳа 14000 сомон савдо шид бародаро. И чанд шуд ака? Харидиш? 10000 харидум мега. Ина нархи буқо барои бастан. Ана иша бозор 9000 кадагиай. Ана иша 80 чанд иша? 83 84 бозор кардеста иша. Иша 9000 мега. Буқо айни бастан шуна. Қафо ҳам бинед. Автода против шиду. Бармана ишан. Оле, ира саҳар 9500 да надода. Ҳозир 9000 пурсидеста бародаро. Саҳари барвақт. Харида фурӯша 9000 кардеста ира.
Шудеста, манаи буқа барои бастан. Нӯҳним кадия? 9,500 кардаиста бародаро, надода ҳозирашта. 9 ярм қилдима? Ама ина буқа барои бастан. 11000 нархиш муомила дорад. Бозор 10-200 кардаиста ҳозирашта додагӣ нест. Ина қафушам бинем. Мошинам таб тайёр вақти съёмка. Най подписчиков рафтаста. Савдои ванаи буқаи элита рафтаста бародаро 19500 сомон якум даст харидагиай. Ози бод 20500 сомонӣ кардаиста бародаро. 20500 кардаиста 20800 фурӯшанда мега. 2500 1000 сум болои додаиста озирашта додагӣ нест. Савдо рафтаста оли. Буқа оли ёша оли гусалай мега. Оли гусалай мега ира. Ана ира миёндарӯзиша бинем, пародаша бинем. 19 харид аст, 2500 додагӣ нест ҳозирашта. 2800 мега. Ина яктаи дига буқаи Карпат. Бобо ишон қапидасидагиай. 20000 нархиш муомила дорад. Ина бародар омад савдора сар карда. Ишон бо ҳам ҳози қапиди мега 20000 муомила дорад. ҳозирашта нархи аниқ кардагӣ нест бародаро. тамошо кунед. Фақат мола. Савдо шудеста манаи буқача. Ин саҳар якум даст 9000 савдо шудагия, дуюм даст 9200. Ози бо савдо мондагия бародаро. ҳозирашта нархи чӣ кадаиста? Дуюм даст 9200. Ина нархи буқачао. 15500 недута майда. Ҳардуш якҷоя муомила дора. Бозор ҳозирашта нархи аниқ накардай бародаро. 15500 ҳардуш якҷоя муомила дора бо. Савдо шуда гуножинча бародаро. Гуножинчаи базебак 6700 сомонӣ харид аст бародаро. На. Барои молкунӣ. Навора давом метем аз говҳои гусаладор. Гови гусаладори ёш ё якумза ё дуюмза гусалаш мода будааст. 16000 нархиш муомила дора. Бозор ҳар чӣ кадеса чанд кадагиша аниқ нагуфт. Мана чочош бародаро. Ҳамин расчоти 4-5 литра мегирем да. Расчоти 4-5 литра. 16000 муомила дора. Ва ҷада якте дига гови ёш ҳаст. Тамошо кунед. Карпатча. Гусалаш ҳам зор будааст ира. Нархиш ира 18000 будааст, муомила дора. 15-16000 харидоро кардаистам, не гусалаша бинед. Ин нарай мода? Ургача, мода. Мана чочош. Суту қанча буна? 6-7 литр шир дора. 18000 муомила ҳаст. Вой беҳтарин аст. Подписчикои азиз, манаи гов савдо шудагиай. Гови сия. Родашам хушрӯ.
7-8 литр шир дошта то 10 литра гуфтаги одами фурухтагӣ 20700 сомонӣ савдо шуда мана гусалаш то нари ё мода то қача будааст гавам беҳтарин ай шина шохуша бинен хулосатона бирорен ё сеюм гусалаша ё дуюм айваз зиёд нест акро ба фикри ма не гавои калонам будаю на чочош то 10 тара шир дора гуфта фурухтааст сои гӯш марамат 20700 сомонӣ якта гови шведӣ тоза германский набошам ҳамин европейский тоза шай сафедчо будааст камтарак 30000 сомонӣ чорум гусалашта як моҳа бордор шудагиай нархиш 3000 сомонӣ муомила дора хоб 26000 сомонӣ бозор кардааст мола бинед говам говҷонай ҳоз мепурсем ку чанд қа шир додагиай даами вақти гусаладориш бардора ира ширша пурсидем ай 20 литр то 25 литра шир додагиай мега марҳамат ана гови местни бур буғуз будааст неча ойлак буаз 8 моҳа буғузи наздик 13500 сомон нархиш муомила дора 8 моҳа буғуз барои молкунина марҳамат бозар нечи қилди 12 мин 12000 сомонӣ бозор кардааст савдо шуда манаи ғуноҷини бур хеле карпачопай оли ғуноҷинай буқарафтагӣ нест 10700 сомонӣ савдо шуда манаи ғуноҷинча камтар пеш бест барои молкунӣ марҳамат байҷа ҳо ина худ ана подписчикои азиз нархи қушқорои фарбе ай 3200 сар мешад то 4000 амроша фурухтагия 3300 3400 килобаркаш 50 сумӣ боша метиям ана марҳамат о гап занака 907 56 85 74 моли куҷоай калхозобод ҷалолдин балхӣ харидоро боша марҳамат ҳамин номерода 15 та гусфанди баррадорам будааст беғарза ино ва ям фурӯшӣ будааст ина занг бизанен кишта 85 метр дилжигариш падарка кишта 85 тамом дилжигариша падарка 85 кишта метр килобаркаш вазни зинда ай 50 сум мегзарен ё не о хона биёя ҳамҷа савдо мекунем мегзара бо ина нархи барро 1,5 муомила дорад нар мода калон майда ширхӯр алафхӯр ай шир биромадаги ҳамаи нам катталар қанчадан канали маъмур азия 2800 калоно хушқора 24-25 рафтеста 2400-2500 ин ҳами калонош фақат майдош дига нарх خب گوسفندهای بردار چوری نیمی هر خیلی گوسفند وابسته یعنی سین سال گوسفند حالت بره
ҳамаш ба ҳисоб гирифта нарх мондагиай 4.5 муомила дора. Баъзиаш 4000 муомила дора. Ай 4000 поёнш ҳам ҳаст. Ҳар хела. Обнаи дутта барача савдо шудеста 1650 сомонӣ кардеста надодаст мана. Старший, а? Салмон, старший. Ай бародарам. Изо кашид. Шуд тамом. Нархи бузои бачадор пурсида будем ина. Савдо шуда? 13. 1300 ина. Ҷошта савдо шуд. Сумша ҳисоб дорам. Куроки чорво ина ҷигори. Хоб 3 сомону 50 дирам. Ҷигори Xitoy. Ma'murlar sizga faqat like bosingizlar. Qadar shaqingizlar. Mana ҷигори местния маҳаллӣ 5 сомону 50 дирам килош.